ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи ахборот аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия Қурбонзода. истиқлоли давлатӣ неъмати муқаддасу бебаҳо ва замина барои пойдории сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ. маҳз истиқлол моро бо ҷаҳон ва ҷаҳонро бо мо шинос намуд. дар замони соҳиби истиқлоли кишвари мо бо иқдомҳои наҷибу ояндабинонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардид. ин арзишҳои муқаддасро муҳаббати самимона ва хизмати садоқатмандона метавонад устувор нигаҳ дорад. гузориши Манучер Ализода. мутахассисони самти равоншиносӣ ва сиёсатшиносӣ бар он ақиданд ки замони муосирро набояд танҳо аз шабакаҳои иҷтимоӣ диду баҳо дод, балки бояд бо чашми сар ва муҳимтар аз ҳама бо ақл шинохту баҳогузорӣ намуд. оне ки мо миллати тоҷик дар оғози солҳои 90 аз марҳилаҳои ниҳоии нобудӣ раҳоӣ ёфтем, ҳақиқати ҳол аст ва оне ки дубора барқарор намудани давлат ва эъмори он дар таърихи инсоният на ба ҳама миллатҳову роҳбаронаш муяссар гаштааст, ин низ ҳақиқати баҳснопазир аст. воқеан ин ҳақиқати баҳснопазир аст, зеро дар дарозаи таърихи башар дастёбӣ ба истиқлол, ба ваҳдат баҳс шуд, вале дар ин замина хотима бахшидан ба ҷангу ба низоъҳо барои сарони давлатҳо кори саҳлу осон набуд ва ҳамин як авзои бисёр печида, авзои мураккаб ва ҳассос низ дар охири асри 20 ва ба тақдиру ба фазои давлатдории миллати тоҷик низ рӯбарӯ гардид ва хушбахтона дар ин марҳилаи бисёр ҳассос ва мураккаб мо тавонистем ки соҳиби давлати миллӣ, соҳиби сулҳ, соҳиби истиқлоли давлатӣ гардем ва ҳамин дастёбӣ ба истиқлоли давлатӣ маҳз бо кӯшишу талошҳо, бо эҳтимому бо афкори созанда ва фаъолияти бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайванди ногусастанӣ дорад. солҳои аввали истиқлоли давлатӣ солҳои бисёр душвор ва тақдирсоз буданд. мардуми тоҷик гиҷу мабҳуд байни будану набудан қарор дошт. имрӯзҳо мо он солҳои вазнини чун бори оламро гоҳ-гоҳе мисли кобус, яъне хоби мудҳиш ёд меорем, вале он на хоб, балки ҳақиқат буд. як ба ёд дорем солҳои аввали соҳиби истиқлолиро, чунки солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ки имтиҳони сангине ки миллати тоҷикро бори дигар барои давлатсозӣ ва офаридани сулҳу ваҳдат бори дигар вогузор кард. ба тақдири миллати тоҷик омадани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки имрӯз Тоҷикистон тӯли 3 сола аст ки истиқлолияти давлатии худро паси сар намуда истодааст ва ба як дастовардҳои хеле ҳам бузург ноил гардид. шабҳои сарди сиёҳ субҳи сафедам доранд ва ин ягона умеди сапеди наҷотбахш дар симо ва кору пайкори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба миллати тоҷик муайяну насиб гашт. пешвои миллат аз ҳадди охирини тасвири талхи будан ки он тараф парокандагию нестшавии миллат буд, моро ба рӯзҳои осоишу ободӣ расонд. миллати тоҷикро ба ҷаҳон шиносонд ва дарҳои баста ба рӯи Тоҷикистон боз шуд. ин аст хизмати шоиста, садоқат ва муҳаббати самимона нисбати ватан ки на дар забон, балки дар амал аст. файласуф ва олими машҳур Марк Сицерон дар мавриди муҳаббат нисбат ба ватан мефармояд: барои инсон дар мақоми аввал бояд ватан ва волидайн бошад, баъдан тамоми арзишҳои дигар. бубинед ин олим инҷо аввал ватан гуфтанд, албатта дар як мақому зина бо волидон, вале аввал ватанро оварданд, зеро волидон низ зодаву парвардаи ватананд ва агар дар меҳан набзи ором набошад, бошандагони он низ осуда зистан наметавонанд. дар мавриди муҳаббат ба ватан шоир чӣ хуб фармудааст ки мегӯяд: эй ватан, хокему хоки раҳи ту, сояи пушти сари ту, ҳамаи зиндагии мо як ғазал аз дафтари ту. Манушер Ализода, Зайниддини Ҷаббор, Ахбор. баъд аз 33 сол бо дастгирӣ ва раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахустин парвоз дар масири Душанбе анҷом дода шуд. ҳавопаймои Ан-28 имконият дорад ки дар як ҳафта 3 маротиба ба сокинону сайёҳони дохилию хориҷӣ хизматрасонӣ намояд. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон.
тартиби хизматрасонӣ аз харидории чипта ва ба қайдгирии мусофирон дар фурудгоҳ оғоз гардида барои анҷоми парвози бехатару бароҳат ҳавонавардони дорои донишу таҷрибаи баланддошта ҷалб карда мешаванд. Кормандони ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр бо истифода аз имконоти мавҷуда метавонанд дар як ҳафта 3 маротиба парвозҳоро дар масири Душанбе Рашт Душанбе анҷом диҳанд. Агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хизматрасониҳоро баҳри рушди минбаъдаи соҳаи нақлиёти ҳавоӣ беҳтар гардонида доираи парвозҳоро ба минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ марҳила ба марҳила васеъ мегардонанд. Давоми соли 2025 сеюмин хатсайри ҳавоӣ парвози худро дар масири Душанбе Рашт Душанбе баъд аз 33 соли танаффус дубора анҷом дод. ҳавопаймои Ан-28 аз як тараф имкон дорад ки ба 17 мусофир хизмат расонад. агарчи ин ҳавопаймо дар назар хурд тобад ҳам, вале пас аз парвоз ҳар як нафар шоҳиди манзараҳои зебою дилфиреби Тоҷикистон мегардад. парвоз дар масири Душанбе Рашт Душанбе дар 35 дақиқа анҷом ёфт. дар фурудгоҳи ноҳияи Рашт намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, сокинону ҷавонон ва аҳли фарҳанг аввалин мусофирони хатсайри Душанбе Раштро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. роҳҳои дур аз қадамҳои нахустин оғоз меёбанд. бошад ки ин қадамҳо ба мардуми ноҳияи Рашт қадамҳое ки аз ҷониби ширкати Тоҷик Эйр имрӯз ин иқдомро пеша гирифтаанд ва ин қадамҳо ба мардуми мо шодию фараҳ биёрад. имрӯз хурсандию шодии сокини ноҳияи Раштро ҳадду канор нест, зеро маҳз истиқлолияти комили кишвари азизамон ки тавассути заҳматҳои хастанопазири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омадааст. имрӯз дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизи мо корҳои ободонию созандагӣ вусъат доранд. баъди 33 сол барои сокини ноҳияи Рашт бори дигар муяссар гардид ки бо дастгирӣ ва ғамхориҳои беназири пешвои муъаззами миллатамон хатсайри ҳавоӣ кушода шавад ва ин хатсайри ҳавоӣ ки имрӯз нахустин парвози худро анҷом дод барои сокинони ноҳияи Рашт беҳад хурсандӣ беҳаду канорро ба бор овард ва мо итминони комил дорем ки тамоми соҳаҳо мин баъд дар ин минтақа рушд меёбанд ва хусус соҳаи сайёҳӣ ки барои рафтуомади меҳмонон бештар ин хатсайри ҳавоӣ мусоидат мекунад. шуруъ аз моҳи октябри соли 2024 то имрӯз бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр нахустин парвозҳои дохилӣ дар масири Душанбе Хоруғ Душанбе, Душанбе Кӯлоб Душанбе, Душанбе Панҷакент Душанбе ва Душанбе Рашт Душанбе анҷом дода шуд ва ин тадбир боз идома дорад. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар оянда тасмим гирифтааст ки парвозҳои маҳаллиро дар масири Душанбе Лахш, Душанбе Ишкошим, Душанбе Ванҷ, Душанбе Рӯшон ва Душанбе Айнӣ ки қаблан анҷом дода мешуданд, бо истифода аз имконоти мавҷуда барқарор намояд. рӯйдани гулҳои зебо дар талу теппаҳо аз наздик шудани баҳору наврӯз муждарасонӣ карда бо эҳдои фараҳу шодмонӣ мардумро барои омодагӣ ба оғози мавсими нави кишту кор ва анҷоми тозакориҳо ки аз суннатҳои писандидаи аҷдодони мо дар ин фасл ба ҳисоб меравад раҳнамоӣ мекунад. ҳамкоронамон Исмоил Соҳиб Назарён ва Мусоид Нурмуҳаммад бо мушоҳида ва сабти гулҳои наврӯстаи даштӣ аз баҳору наврӯз мужда мерасонанд. дароз шудани рӯзҳо, оҳиста оҳиста баланд шудани ҳарорати ҳавову об шудани барф дар талу теппа ва водиҳо, нағмасароии мурғони хушилҳом, бедории табиату рӯидани аввалин гулҳои баҳорӣ ба монанди қоқуф, сияҳгӯш ва баҳман ки бо номҳои бойчечак ва гули тағорашиканак дар байни мардум маъмул аст, аз заволи фасли дай ва наздик шудани баҳори гулбасару наврӯзи оламафрӯз муждарасонӣ мекунад. наврӯз ки ҳамчун ҷашни аввали сол аз ниёгони соҳибтамаддуну бофарҳанги бостони мо аз насл ба насл ба мерос меояд, табиати ватани азизамон низ ба истиқболи он қабои хеш дигар карда сабзу муаттару гулпӯш мегардад. рӯйдани гулҳои қоқуф, бойчечак ва сияҳгӯш аз омадани баҳору наврӯз
مژده می‌دهند. با آب شدن برف، معتدل شدن حرارت خاک، اولین شده این گل‌های زیبای بهاری در تل و تپه‌های حدود ناحیه خراسان می‌رویند و جوانان و نورسان از این گل‌ها چیده با گلدسته‌ها به مردمان مژدگانی می‌رسانند که آمدی بهار و نوروز نزدیک است. جشن نوروز که به طبیعت ربط دارد، دیگرگونشوی آن بیداری طبیعت مردم را به آغاز کشت و کار، مرحله نوی روزگارداری راهنمایی می نماید و ملت تاجیک جشن نوروز را با تمام عنعنه‌های خاصش تجلیل می نماید و با تشبث به واسطه پیشوای ملت جشن نوروز مقام بین المللی گرفت. اکنون نوروز را در دیگر دولت ها نیز با رسم و آیین های تاجیکانه استقبال می نمایند. تاجیکستان واقعا وطن نوروز است، زیرا بعد از جشن سده گلهای نوروزی، گلهای بهاری می رویند که زیبایی، نفاست و تراوت نوروز را بازگویی می نماید. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر ترسنزاده بنیاد و با استفاده دادن 459 انشاءات به نقشه گرفته شده است. حالا تدبیرهای آبادانی در جماعت دهات نوآباد با سهمگذاری فعالانه ساکنان ادامه دارد. گزارش از شهر ترسنزاده. بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی، انشاءات ساحه تندرستی و راه‌های محلی در جماعت نوآباد با سهمگذاری فعالانه ساکنان و صاحبکاران در یکجایی با مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسنزاده جریان دارد. در مجموع در دایره آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در دهات نوآباد در زمینه دستگیری‌های حکومت کشور بنیاد و با استفاده دادن 41 انشاءات به نقشه گرفته شده است. هدایت و راهنمایی‌های راهبر دولت را سرمشق فعالیت قرار داده با احساس بلند وطن‌دوستی ساکنان محلی جهد دارند که در کارهای آبادانی سهمگذار باشند. ما مکتب ساخته ایستادیم با دستگیری مردم تا 1 سپتامبر می‌سپاریم. مردم دهه ستار رجبوف میدانچه‌های ورزشی، بنگاه‌های طبی از قبیل ساختمان راه‌ها را به نقشه گرفته کوشش نموده ایستادند که چنین انشاءات‌ها را در سالهای نزدیک بنیاد نمایند و عزم مردم، شوق و رغبت مردم نسبت سیاست آبادکارانه زیاد است. بین اهالی ما کارهای فرماندهی را پیوسته ادامه داده ایستادیم. حالا در دهات نوآباد بنیاد 3 مکتب، بنگاه طبی، میدانچه ورزشی و اسفل پوشکنی 10 کیلومتر را در 4 موضع جریان دارد. راهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسنزاده پیشرفت و بهبودی زندگی مردم را با دستگیری و توجه پیوسته راهبر دولت ارزیابی کرده تحکیم کارهای آبادانی را با شرافت استقلال دولتی و آرامی سرتاسری معنی داد نمود. با نظرداشت همین امروز ساکنان دهات نوآباد کوشش دارند که در کارهای آبادانی به طور نمونوی سهمگذاری نمایند. ساکنان محله‌های کناری، خانق‌ها، انجیر که در حدود جماعت دهات نوآباد زندگی میکنند با حشر دسته‌جمعانه با واسطه تکنیک‌های مخصوص امروز برای خود شرایط مهیا کرده 6 کیلومتر راهی که داخل سای بود در آن راه سیل می اومد، راه را کنار سای یعنی سیل رها گرفته ایستادند با واسطه تکنیک و واسطه حشر دسته‌جمعانه‌ای که امروز مردم با دل گرم برآمده برای شرایط مساعد فراهم آوردن دسته‌جمعانه کار و فعالیت کرده ایستادند. سمت اساسی فعالیت ساکنان جماعت دهات نوآباد را کشاورزی تشکیل نموده کوشش دارند در کارهای آبادانی و فراهم آوردن شرایط بهتری اجتماعی برای زندگی پرسعادت سهمگذار باشند. از 41 انشاءاتی که به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی به نقشه گرفته شده است، علاوه 32 انشاءات مورد استفاده قرار گرفته است. پیشوای معظم ملت دستور دادند که در هر یک محله بنیادی مؤسسه‌های مکتبی براه مانده شود. ما در اساس دستور و سپارش‌هایی که در پیام ارائه گردید بین اهالی جماعت کارهای فهماندهی را جانب نموده ایستادیم. عموما در شهر ترسنزاده در دایره آمادگی‌ها با تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد 459 انشاءات به نقشه گرفته شده است. در زمینه دستگیری‌های حکومت کشور در 3 سال اخیر، سالهای 2022، 2023، 2024 علاوه 266 انشاءات مورد استفاده قرار گرفته است.
ҳоло бошад дар 160 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бо ҷалби коргарону мутахассисон ба саҳмгузории фаъолонаи соҳибкорону сокинони маҳаллӣ ҷараён дорад. тавассути таҳкими корҳои ободонӣ саодати сокинон дар зиндагӣ афзун гардонида мешавад. дар шаҳри Исфара аз ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли навраз ҷиҳати бунёди инфраструктури замонавии таълиму тарбия тадбирҳои муассир амалӣ карда мешавад. гузориши Собир Айёбӣ ва Саҳбон Қурбонов. яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатии ҳукумати Тоҷикистонро таъмини зиндагии арзанда ва муҳайё намудани шароити созгори таҳсилу фаъолият барои аҳолӣ ташкил медиҳад. аз ин рӯ бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат солҳои охир дар шаҳру диҳоти Исфара ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида шуда доир ба мустаҳкам намудани пояҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ чораҳои зарурӣ роҳандозӣ мегарданд. алҳол дар 89 муассисаи таҳсилоти миёнии умумии шаҳру диҳоти Исфара беш аз 43 000 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. мусаллам аст ки дар баробари дигар самтҳо пояи асосии таълиму тарбияи шогирдон ва кору фаъолияти мувофиқи матлаби омӯзгорон аз фароҳам будани шароиту имкониятҳои таълим дар маҳал мавҷуд будани бинои муассисаи таълимӣ фароҳам будани шароити ҷавобгӯи меъёрҳо вобастагии калон дорад. таҳким бахшидани заминаҳои моддиву техникии мактабҳо ва фароҳамсохти шароитҳои созгори таълим самти афзалиятноки фаъолият маҳсуб ёфта мақсад аз он баланд бардоштани сатҳи саводнокиву маърифатнокии толибилмон мунтазам беҳтар гардондани сатҳу сифати таълим мебошад. зеро яке аз самтҳои калидӣ ва таъминкунандаи пешрафти ояндаи мамлакат соҳаи маориф буда тибқи дастурҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳукумати мамлакат барои бунёди инфраструктури замонавии таълиму тарбия ва мутобиқсозии раванди таълим ба меъёрҳои ҷаҳонии таҳсилот тамоми воситаю имкониятҳоро сафарбар кардааст, чунки соҳаи маориф ояндаи миллат ва давлатро тарбия мекунад. шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо дигар хабару рӯйдодҳо шинос мекунем. саломат бошед.